ҷавонони то 23 сола ба ҳисоб меравад ки ин мусобиқа ҳамзамон гӯем дар оянда, яъне мусобиқае ки соли 2024 дар Қатар мешавад, мусобиқаи марҳилаи интихобӣ ба бозии Олимпия аст. В прошлой игре они пропустили быстрые 2 гола, то, что и сломало дӯстони азизу арҷманд, ҳамин лаҳзаҳо мо суҳбати Мубин Эргашевро шунида истодем. ҳамон тавре ки маълум мешавад, дар бораи тайёриҳо фикру назари худро гуфта истоданд ва бисёр тайёриҳо хуб гузаштааст. ва илова бар ин дар бораи ҳариф ҳам фикру назари худро баён мекунанд. мегӯянд ки сабаби асосии бохти калони онҳо ин буд ки онҳо дар ибтидои бозӣ аз Австралия ба дарвозаи худ зуд гол сар доданд ва баъдан дигар ҷилави бозӣ аз даст рафт ва дастаи Лаос бо ҳисоби бениҳоят калон дучори бохт шуд. хуб, акнун ҳайати дастаи мунтахаби Лаос ва утоқи либосивазкунии онҳо ҳам барои мо ва шумо пешниҳод мешавад ва ин лаҳзаҳо мо ва шумо чун мебинем ҳайати дастаи мунтахаби мазкур албатта чандон тафовути ҷиддӣ надорад ҳайати асосияшон аз бозие ки муқобили Австралия доштанд ва дар баробари ин бояд бигӯям ки мураббии ин кишвар аз кишвари Италия ҷалб шудааст. номунасаби ӯ Гильермо Арена ба ҳисоб меравад. мо мактаби бисёр ҳам пурқуввати мураббиёни итолиёиро медонем ки доимо дар Аврупо дар ҷаҳон ном бароварда буданд. беҳуда худи Италия 4 бор чемпиони ҷаҳон нашудааст. ҳамчунин онҳо дар Аврупо ҳам 2 дафъа беҳтарин даста буданд ва яке аз дастаҳои пурқувват ба ҳисоб мераванд. кори дасти ин мураббӣ ба ҳар ҳол ҳоло эҳсос намешавад, вале шояд баъдан таъсири гӯем фаъолияти мураббигии ӯро мо дар Лаос эҳсос кунем. як чиз дигари Парижон ки мисол аз Итолия будан ё ки аз Хорватия будан ин маъное надорад ки вай мураббии бузурги ин кишвар аст. дар унҷа ҳам ҳар хел мураббиҳо ҳастанд. мисол гирем аз бозие ки қатъи Австралия маълум нест ки мисол ки мутахассиси бузург аст ё мутахассис ки фикр мекунам мутахассис ки нав кори хича шуруъ мекунад, мутахассис ки нав меомӯзад. бале, ташаккури зиёд. ва бинандагони азизу арҷманд, вақти ҷудо шуда барои барномаи таҳлилӣ пеш аз бозӣ инҷо хотима ёфта истодааст. мо акнун ба барномаи худ инҷо нуқта мегузорем ва суханро ба ҳамкасбамон Бобо Холмуродзода медиҳем ки бевосита ҷараёни ин бозиро барои шумо шарҳу тавзеҳ медиҳад ва баъд аз хотимаи ин рақобат мо боз ҳам бармегардем ба ҳамин студияи сайёри худ ва аз лаби варзишгоҳ истода ҷараёни ин бозиро таҳлилу баррасӣ хоҳем кард. якҷо бо бурдбориҳо Тоҷикистон ба пеш. ташаккури зиёд устод. ва воқеан ҳам Тоҷикистон ба пеш мегӯем. дар рӯзи истиқлоли ватан мо ғалаба ва ғалабаи боварибахшро аз дастаи олимпии кишвар интизор ҳастем. ташаккур. имрӯз бозӣ خلاصه خواهیم کرد که دسته منتخب ما در کدام سطح هست و آنها چگونه میتوانند مقابل یکی از دسته‌های پرقوت اروپا روسیه بازی خود نشون بدهند.
Ассалому алайкум бинандаҳои азиз мухлисони футбол. Имрӯз 9 сентябр рӯзи таърихӣ дар саҳифаи навини давлатдории Тоҷикистон аст. Нимсол аз солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 32 сол сипарӣ мешавад. Дар ин давра воқеан ҳам марҳила ба марҳила кишвари азизи мо дар ҳама самтҳо ба пешрафтҳои назаррас ноил шуд. Аз ҷумла дар футбол низ Тоҷикистон дастовардҳои назаррасеро соҳиб гардид ки умедворем дар солҳои оянда боз ҳам дар футбол дастаҳои мо дар сатҳи мусобиқаҳои қора ва ҷаҳон ба натиҷаҳои хеле ҳам хуб дастёб мешаванд. Ва бинобар ин ҳамаи шуморо ҳамватанони азиз бо 32-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мекунем ва бовар дорем ки имрӯз футболбозони ҷавони кишвар, тими умеди кишварамон дар рӯзи таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатӣ метавонанд мову шуморо хушҳол гардонанд. Имрӯз вардишгоҳи марказии пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе фазои идона дорад. Мухлисони хеле зиёд ба дастгирии дастаи мунтахаби ҷавонони 23-солаи Тоҷикистон омаданд ва имрӯз шогирдони Мубин Эргашев нахустин бозиро дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2024 муқобили тими Лаос баргузор мекунанд ва мо аз фурсат истифода бурда ба тими умеди кишвар дар ин бозӣ бисёр ҳам ҳассос ва нахустин дар бозиҳои интихобӣ барору камёбӣ таманно дорем. Ва онҳое ки имрӯз ба вардишгоҳ омада натавонистанд, умедвор ҳастем ки бозиро метавонанд аз шабакаҳои мо ба таври зинда тамошо кунанд. онҳое ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд метавонанд аз шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла тавассути YouTube ҳам метавонанд бозии дастаи ҷавонони кишварро мустақиман тамошо кунанд. Имрӯз миллипӯшони мо бо либосҳои сафед бозӣ мекунанд ва дастаи Лаос бошад бо либосҳои сурх рақобат хоҳад кард. Ва мо бовар дорем ки дастаи мо имрӯз ба як натиҷаи хуб даст меёбад, чунки 80% амин дастаро маҳз бозингарони тими миллии кишвар ташкил мекунанд. Онҳо ояндаи футболи кишвари мо ҳастанд ва ба ин хотир мо дар майдони худ ҳадди ақал бояд ба пирӯзии калон мушарраф шавем. Ва бинандаи азиз, ҳоло қабл аз шурӯи рақобат суруди миллии Лаос ва Тоҷикистон садо медиҳад. Баъдан мо пахши мустақими худро боз идома хоҳем дод.
Зинда бошай ватан, Тоҷикистони озоди ман. Ин буд суруди ё гимни ҷумҳурии Тоҷикистон ки футболбозони мунтахаби кишвар бо як эҳсосоти хеле ҳам баланд, бо як ҳисси ватандӯстӣ онро қабл аз бозӣ бо мунтахаби Лаос сароиданд. Ва бовар дорем ки имрӯз маҳз футболбозони тоҷик дар майдон ин чизро эҳсос мекунанд ва дар арафаи таҷлили 32-мин солгарди истиқлолияти кишварамон метавонанд як тӯҳфаи дона ба тамоми мардуми сарзамини кишварамон ҳадя кунанд. Воқеан ҳам имрӯз 9 сентябр аст. Бинандаи азиз, аз болотар гуфтем ки истиқлолияти давлати мо 32 сол сипарӣ мешавад. Биёед акнун мутаваҷҷеҳ мешавем пурра ба ҷараёни бозии миёни дастаҳои 23 солаи Тоҷикистон ва Лаос. Сараввал ман мехоҳам шуморо бо ҳайати дастаи кишварамон ошно кунам. Дарвозабон рақами 23 Муҳриддин Ҳасанов аст, рақами 3 Содиқҷон Қурбонов, рақами 5 капитани даста Манучер Сафаров, рақами 15 Меҳрубон Каримов, 12 Фахриддин Аҳтамов. Инҳо дифогарон ҳастанд. Ва дар маркази майдон рақами 7 Фатулло Олимзода, рақами 8 Шуҳрат Элмуродов, рақами 13 Амадони Камолов ва рақами 21 Масрур Қиёмиддинов бозӣ мекунанд. Дар хати ҳамла ду нафар инҳо Шаҳром Самиев таҳти рақами 20 ва рақами 9 Рустам Соиров ҳунарнамоӣ менамоянд. Инҳо ҳайати асосии дастаи олимпии кишвар дар бозии имрӯза муқобили Лаос ҳастанд. Мубин Эргашев сармураббии дастаи Тоҷикистон. Хуб, Висам Рабия аз Сурия довари бозии имрӯза, Масим Засфун аз Сурия ёвари довар аст, Шариф Сарварӣ аз Афғонистон, инҳо доварони канорӣ ҳастанд. Шейх Аҳмад Аладдин аз Лубнон довари чаҳорум мебошад. Хуб, ҳайати дастаи Лаос дар бозии имрӯза дарвозабон рақами 12 Санахай Сотенваонг, рақами 3 Хамза Фимасон, рақами 5 Анулак Ваналат, рақами 6 капитани даста Итначук, рақами 8 Чандвавих Хотмуанфон, рақами 9 Фипчан Камбайван, рақами 11 Хонесаван Конечан, рақами 13 Санутонг Китналонг, рақами 14 Роман Ангут, рақами 15 Дамот Тонкамсават ва рақами 17 Читакон Ваначон. бисёр номҳои аҷиб ва хеле мушкил аст номҳои бозингарони дастаи Лаос. Гильермо Арена мутахассиси итолиёвӣ сармураббии дастаи ҷавонони Лаос аст ва ҳарчанд ӯ мутахассиси футболи Италия аст, аммо чандон натиҷаҳои хуб дар фаъолияти мураббигиаш надорад. Инак дастаи Лаос, бинандаи азиз, дар таърихи мавҷудияти худ бори шашум дар бозии интихобӣ иштирок мекунад ва боре ҳам даста ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё рӯхат нагирифта сар карда соли 2012 ки онҷо аввалин бор тасмим шуд ки бозиҳои ҷоми Осиё оид ба футбол байни бозингарони 23 сола баргузор мешавад ва дастаи Лаос дар бозии интихобии соли 2012 иштирок кард барои ширкат дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023, вале дар як гурӯҳ онҳо натавонистанд ба таври дигар рохат гиранд. Он замон даста дар зинаи сеюм бо 7 имтиёз ба даст Кореяи Шимолӣ ва Чин қарор гирифт. Онҷо дар як гурӯҳ 6 даста буд, вале рохатро ба даст оварда натавонист. Аммо натиҷаҳои хуб ҳам дошт тими Лаос. Хуб, тими мо бошад Тоҷикистон дар таърихи ҳунарнамоии худ як маротиба ва он ҳам соли гузашта ба марҳилаи ниҳоӣ рохат гирифт ва дастаро Асаддин Ҳабибуллоев роҳбарӣ мекард, вале тими мо дар се бозӣ дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ба се бохт рӯбарӯ шуд ва аз идомаи мусобиқа маҳрум гардид ва натиҷаи бисёр бад доштанд бозингарони мо ва ҳамон дастаро маҳз Мубин Эргашев бароварда буд ба бозиҳои марҳилаи ниҳоӣ. Яъне Мубин Эргашев мураббӣ аст ки як маротиба дастаи моро ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё баровард, вале бинобар сабаби беморӣ Мубин Эргашев дар марҳилаи ниҳоӣ иштирок накард. Асаддин Ҳабибуллоев зимоми роҳбариро дар тими олимпии кишвар ба уҳда гирифт ва ҳамин тавр дастаи мо дар марҳилаи гурӯҳӣ ба бохт рӯбарӯ шуд. Ва онҷо ҳам мо соли 2021 мезбони бозиҳои интихобӣ будем ки дар як гурӯҳ бо Эрон, Лубнон ва Непал тимҳои мо бозӣ карданд ва бо 6 имтиёз дастаи мо бо ишғоли зинаи дуюм ба даври дигар рохат гирифт. Онҷо ҳам аз миёни 11 дастаи зинаи дуюм танҳо онҷо 10 то буд. Аз миёни 10 дастаи зинаи дуюм танҳо 4 тоаш ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё рохат
гирифтанд ва мо албатта дастаи чаҳорум будем баъд аз Таиланд, Арабистони Саудӣ ва Туркманистон. Ҳарчанд имтиёзҳои мо бо Баҳрайн ва Мианмару Камбоҷа баробар буд, аммо вобаста ба кам гирифтани кортҳои зард мо рохатро ба даст овардем. ҳоло ҳамлаи нахустини футболбозони мо дар назди ҷаримагоҳи дастаи Лаос, аммо футболбозони меҳмон фурсат намедиҳанд. Дар маркази майдон Шӯҳрат Элмуродов бузингари тими Регарта Даз қоидаи бозиро дар муқобили бузингари Лаос вайрон мекунад. ва мо имсол ҳам итминон дорем ки дастаи мо метавонад рохат гирад ба марҳилаи ниҳои ҷоми Осиё, ҳарчанд дар арафаи ин рақобатҳо тими моро Австралия интизор аст, яке аз дастаҳое ки муддаӣ аст ва Лаосро маҳз дар бозии нахусти ҳамин бозиҳо шикаст дод бо ҳисоби калон 7-1. ва дирӯз замоне ки мо дар тамринҳои дастаи ҷавонони кишвар иштирок доштем, як суҳбати хеле кӯтоҳ бо Мубинер Гашев, сармураббии дастаи олимпии кишвар доштем ва нишон дар мавриди он қайд кард ки Лаос бисёр тими хуб аст. Ин дастаро набояд бо чашми кам бубинем, ҳарчанд дар муқобили Австралия хатогии Лаос ҳамон буд ки онҳо голи тезсар доданд ва бинобар ин ба бохти калон дучор омаданд. Ва агар мо натиҷаҳои дастаи Лаосро дар бозиҳои интихобӣ мутаваҷҷеҳ шавем, бибинед дар бозиҳои интихобии соли 2021 ду сол қабл онҳо дар як бозӣ баробар аз Малайзия бо ҳисоби 1-0 шикаст доданд, баъдан аз Таиланд мағлуб шуданд бо ҳисоби 3-0, дар бозии охир Моғолистонро шикаст доданд бо ҳисоби 3-2, вале натавонистанд бо 3 имтиёз ба марҳилаи ниҳоӣ рохат гиранд. Ин гуна натиҷа соли 2019 ҳам буд дар бозиҳои интихобӣ, замоне ки онҳо танҳо дар бозии охир ғалаба карданд бар Филиппин бо ҳисоби 3-2. Хуб, соли 2017 дастаи Лаос натиҷаи бисёр хуб нишон дод. Онҷо тими мазкур 4 имтиёз гирифт, вале даста рохат гирифта натавонист. Ба марҳилаи ниҳоӣ Тайпейчинро мағлуб кард бо ҳисоби 3-1, бо Ҳонконг бозиро мусовӣ кард 1-1 ва аз Кореяи Шимолӣ мағлуб шуд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Лаос аз канори майдон, вале пас хато буд ва инҷо мебинем ки Мубин Асролович ҳоло бисёр эътироз ҳам дорад ба бозингарон ки бояд чӣ гуна ҳунарнамоӣ кунанд. Аз бозии нахуст бисёр чиз вобастагӣ дорад, бинандаи азиз, ҳам шумораи тӯбҳои зада шуда, ҳам шумораи тӯбҳои сар дода шуда ва ҳам имтиёз. Ин чиз бисёр муҳим аст ва бовар дорем ки мураббиёни тими олимпии кишвар бо сарвари Мубинер Гашев ин чизро хубтар дарк карданд. Ҳоло бо тӯб бозингарони дастаи Лаос ва мебинем ки онҳо чӣ гуна ҳамла мекунанд. Партоб аз ҷониби Хамбай Муан буд ба канори майдон ва инҷо рақобат кард Китналон Клоп, бозингари рақами 13, вале футболбозони мо муваффақ шуданд, чунки қоидаи бозиро вайрон кард дар муқобили дифогари дастаи олимпии кишвар. На, инҷо офсайд будааст, бинандаи азиз. Дар ҳолати такрор бар алло мушоҳида мешавад ки дар ҳолати офсайд қарор гирифт ин бозингар, ҳарчанд дар рӯбарои ӯ Фахриддин Аҳтамов ҳам қарор дошт. Манучер Сафаров, капитани дастаи олимпии кишвар, яке аз бозингарони хуби футболи кишварамон аст. Ӯ легионер аст ва хушбахтона дар ҳайати дастаи олимпии кишвар шумораи бозингароне ки дар чемпионатҳои хориҷ аз кишвар бозӣ мекунанд кам нестанд. Шумораи онҳо хеле ва хеле зиёд аст ва ба ин хотир онҳо ҳайати асосии дастаи олимпии кишварро ташкил карданд ва мо умед дорем ки шояд баъд аз ин бозиҳо ҳам боз роҳи дигар футболбозон ҳам барои ҳунарнамоӣ кардан дар дастаҳои хориҷ аз кишвар бештар мешавад. Ҳар як бозингар орзу дорад ки берун аз кишвар дар дастаҳои хубтар, дар дастаҳои пурқувваттар, дар чемпионати пурқувваттар бозӣ кунад. ҳоло бо ту футболбозони мо ва имконият дода намешавад ба Шаҳром Самиев. Аммо ҳамларо ҳоло идома медиҳад аз канори рости майдон ва он ҳам нимуҳофизатгар Фатулло Нимзода. ҳоло партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳ ва аввалин зарба дар дақиқаи 7-уми рақобат анҷом дода мешавад аз ҷониби Рустам Соиров, вале зарбаи Рустам Соировро дарвозабон дошта мегирад. дирӯз бинандаи азиз дар арафаи
рӯзҳои таҷлили истиқлолияти кишвар тими миллии мо дар сафар муқобили Сингапур дар бозии дӯстонаи байналмилалӣ ки дар доираи рӯзҳои фифа баргузор шуд дар сафар бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард ва бубинед ки қариб он бозингароне дар тими мунтахаби мо бозӣ карданд ки аксари онҳо бори аввал буданд, аксари онҳо умуман даъват намешуданд ба тими миллӣ, вале онҳо аз уҳдаи вазифаи худ баромаданд ва ғалабаи муҳимро дар муқобили Сингапур ба даст оварда тавонистанд. Акнун моҳи октябрро интизор мешавем ки боз дастаи мунтахаби мо дар як мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Малайзия иштирок менамояд. ба ҳар сурат мо ин рӯзҳоро бесаброна интизор ҳастем, чунки оҳиста-оҳиста то марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки дар давлати Қатар моҳи январи соли 2024 баргузор мешавад, рӯзҳои ё моҳҳои ба шумор боқӣ мемонад. خب باید حمله‌های فوتبالبازان ما بیشتر کرده شوند. از همه مهم است که گل تیزکار حالا میتواند به بازیگران یک روح الهامی خوبتر بخشد. ما حالا مطمئن هستیم که در زودترین فرصت فوتبالبازان ما به این چیز دست می‌یابند. حمله نوبتی بازیگران ما سفاروف از کنار راست میدان، فتح‌الله علیمزاده موقعیت هست برای بازیگران ما، ولی باز هم فتح‌الله علیمزاده که کوشش دومش بود موفق شد نتوانست برسد. اوت به نفع بازیگران ما. توپ از جانب دفاعگران دسته لاوس بیرون کرده شد. البته از لحاظ جسمانی اگر ببینیم بازیگران لاوس اونقدر بهتر نیستند، یعنی آنها اونقدر افضلیت بیشتر ندارند نسبت به دیگر دست‌ها، حتی نسبت به دسته ما، ولی آنها همون فوتبال معاصر رو بسیار خوب از خود کردند، یعنی بازی زمینی توسط پاس و بازی تاکتیکی خیلی خوب از جانب آنها استفاده میشد و حالا هرچند حمله آنها رو ندیدیم، به هر صورت این میتواند به دستای ما اندکی مشکلی هم بود. دیگر دسته ها از جمله خودی لاوس با این بازی ها خیلی زیاد آمادگی دیدند. تیم لاوس در بازی های اتحادیه فوتبال اقیانوس یا که فدراسیون فوتبال ایشان اشتراک کرد و در ماه آگوست یک ماه قبلتر و تیم مذکور در مقابل دسته های خیلی پرقوت وارد رقابت شد. مسابقه از 17 تا 26 آگوست برگزار شد. در یک گروه تیم لاوس با تیم های ویتنام و فیلیپین قرار داشت. بازی اول با آنها با فیلیپین 2-2 کردند و در بازی دوم از ویتنام با حساب 4-1 مغلوب شدند. همینطور برای جایزه مسابقه هم تلاش کرده نتوانستند. عموما در این سازمان دسته های خیلی زیاد هستند، یعنی فدراسیون فوتبالی که ما بالاتر اشاره کردیم و لاوس تا حال نتیجه خوب ندارد. برصد آنها تجربه خوب کسب کردند. در آغاز سال 2023 هم مرحله آمادگی خود را آغاز کرده بودند و تیم ما تنها ماه ایون دو بازی دوستانه بین‌المللی با هنگ کنگ در شهر ترسونزاده برگزار کرد. بازی اول با نتیجه مساوی 1-1 به انجام رسید و در بازی دوم با حساب 4-1 مثلا 2-1 بازیگران ما غلبه به دست آوردند. ادامه حمله از سوی بازیگران ما ولی با مسئول قیام‌الدینov فرصت داده نمی‌شود در مرکز میدان. اکنون بازیگران لاوس حالا حمله‌های خود را انجام می‌دهند. بسیار خطرناک برای دفاعگران ما. فخرالدین احدامov بسیار خوب این حالت را رفع کرد. منوچهر سفاروف پرتاب خیلی بلندی و با رستم سایرov حالا دروازه‌بان لاوس به پیش می‌برد. رستم سایرov موقعیت برای او پرتاب و باید ضربه اجرا می‌شد از جانب شهرام سمیف، اما حمله‌گری دومی دسته المپیک کشور به توپ رسیده نتوانست. پرتاب خوبی رستم سایرov و شهرام سمیف میتوانست با یک رسش توپ را به درون دروازه خالی وارد کند. این اولین امکانیت خوبی گلزنی برای فوتبالبازان ما بود، ولی شهرام سمیف نتوانست این امکانیت را خوب استفاده ببرد. بهترین موقعیت، بهترین فرصت گلزنی.
аз он шумораи бозингароне ки ба ҳайати олимпии кишвар даъват шуданд, албатта 4 нафари онҳо аз рӯйхат берун карда шуданд, бинобар сабаби он ки албатта дар мусобиқаи иксели футболи осиё баргузор мешавад. Иҷоза аст ки 3 бозингар, як вазъияти бисёр хафнок бораи бозингарони хати дифои мо, вале аз ин ҳолат бозингарони мо баромаданд. Амадони Камолов тӯбро берун кард ва ҳамла то анҷом хуб идома накард. ҳамлаи навбатии бозингарони Лаос аз канори рости майдон хеле хафнок. Меҳрубон Каримов мубориза мебарад ва тӯб аз майдон берун шуд. Ва 4 нафар албатта аз ҳаят берун карда шуданд. Он бозингароне ки аз ҳайати тими олимпии кишвар берун шуданд, яъне ба хотири он ки бояд яъне маҳдуд аст инҷо шумораи бозингарон барои ширкат дар бозиҳои интихобӣ ва онҳо албатта бозингароне буданд ки арзанда ҳам буданд. вале баъзеҳо бо сабабҳои гуногун ҳайати олимпии кишварро тарк гуфтанд, аз ҷумла Хусрав Тоиров бозингари дастаи Шахтёри Украина. ин бори дуюм мешавад ки бозингари мазкурро ситори мураббиёни тимҳои ҷавонони мо аз ҳаят берун мекунанд ва далели он ҳам гӯё ба гуфти мураббиён, ба гуфти албатта баъзе аз масъулин дар тамринҳо хубтару беҳтар риоя накардани одоби варзишӣ будааст. вале бинобар баъзе хабарҳо гӯё Хусрав Тоиров бо ҳамлагари даста Шаҳром Самиев муноқиша доштанд. онҳо дар тамринҳо байни худ нофаҳмӣ доштанд ва сармураббии тими кишвар тасмим гирифтааст ки Хусрав Тоировро аз ҳаят берун кунад. вале агар рафт, уман хабари дақиқ дар ин маврид нест, ҳар ду бозингар бо ҳам муноқиша дошта бошанд, он гоҳ мураббӣ муваззаф буд ки ҳар ду бозингарро аз ҳаят берун кунад. ин чиз ҳам хуб аст. аммо мутаассифона дар дастаҳои футболи кишвари мо ин чиз бори аввал нест. хеле зиёд иттифоқ меафтанд. ҳатто дар ҳайати дастаи калонсолони мо қаблан ҳам ин чиз рух медод. соли гузаштаам шумо ҳини сафари дастаи кишвар ба ҷоми осиё ҳам дида будед ки чӣ гуна Рустам Соиров аз ҳаят берун карда шуда буд. ман ин чиз хеле бисёр иттифоқ меафтад. ҳоло ҳамлаи бозингарони мо фурсат барои Фатулло Олимзода, зарбаи ӯ ва ту болотар аз дарвозаи Лаос аз майдон берун мешавад. албатта интизоми бозингар, одоби бозингар дар даста ин муҳим аст. аз ҳама аввал бояд бозингар одоби варзиширо риоя кунад. вале албатта мураббиён ҳам муаллим ҳастанд дар дастаҳои кишвар. онҳо ҳам вазифадор ҳастанд ки назму низомро хубтар ба роҳ монанд то бозингарон ба чунин нофаҳмиҳо ва чунин ҷанҷолҳо роҳ надиҳанд. ҳоло фишор меоваранд футболбозони мо, аммо муваффақ намешаванд ки дубора ҳамлаи худро оғоз кунанд. албатта муҳим буд ки голи тезкор аз сӯи тими умеди мо ба дарвозаи дастаи Лаос зада шуд. агар Шаҳром Самиев хубтар ба тӯб мерасид, беҳтарин фурсати голзанӣ пайдо мешуд. ҳоло Амадони Камолов аз канори чапи майдон идомаи ҳамлаи дастаи олимпии кишвар. фурсат ҳаст, бисёр имконияти хуб бояд бошад. Рустам Соиров ва ӯ тавонист як суръати хеле баланд гирад, аммо баъдан дифоъгарони дастаи Лаос имконият надоданд. Фатулло Олимзода гузариши бисёр хуби бозингар рақами 7 мо андаке ӯ ҳаракатҳои ноҷой ё ҳаракатҳои намедонам иловагӣ анҷом медиҳад ки зуд бозингарони Лаос инро пай мебаранд ва тӯбро аз пои ӯ мегиранд. ахиран Фатулло Олимзода ҳам аз тими Равшан ба чемпионати Қазоқистон рафт ба дастаи Атирау. онҷое ки мас Хусрав Тоиров аз ин даста ба Шахтёр рафта буд. идомаи ҳамлаи бозингарони мо фурсат ва аммо офсайд гуфта мешавад. Манучер Сафаров тӯбро ба даруни дарвоза равон кард ба дастпаси Амадони Камолов, аммо довар ишора кард ки бозингари рақами 13 мо дар ҳолати офсайд қарор доштааст. биёед лаҳзаи такрорро мебинем. аммо инҷо шояд офсайд набошад. барса дар ҳолати такрор дида мешавад ки
این لحظه بسیار شوپانوک است، ولی داور байрақчаи خود را بالا برداشت و اشاره هم این بود که او در افساید قرار دارد. Хамадони Камолов. Бозингарони мо бояд фишор оранд ва ин боис мешавад ки дарвозабони дастаи Лаос тӯбро аз майдон зада берун кунад. Санахай Сонефавонг дарвозабони дастаи Лаос аст. Партовбачаи магои дастаи Лаос ва фурсат барои бозингарони мо. Боз як имконияти дигар. ин Шаҳром Самиев буд. Сарафал Рустам Соиров беҳтарин имконияти голзаниро ҳоло истифода бурда натавонист. Албатта ӯ зад зарбаи хешро, аммо ту ба тири дарвоза расиду баргашт. Бе таваҷҷӯҳ мекунем ба ирсоли тӯбе ки аз маркази майдон ирсол карда шудааст ҷониби бозингари рақами 8 Шуҳрат Элмуродов ва зарбаи Рустам Соиров бошад ба болои дарвоза расиду баргашт. Беҳтарин фурсати голзанӣ барои футболбозони мо. ин аллакай дуюмин имконияти хуби голзанӣ аст. Самиев Элмуродов дубора Манучер Сафаров тӯро ба ихтиёри дастаи мо гузошт. Фатҳулло Нимзода Манучер Сафаров имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Партов ва чӣ гуна имконияти хуб, аммо зарбае ки аз ҷониби Меҳрубон Каримов иҷро гардид болотар аз дарвоза аз майдон берун шуд. бубинед чӣ гуна фурсати хуби голзанӣ. барои мо муҳим нест ки кадом бозингар муаллифи гол мешавад. муҳим он аст ки дар зудтарин фурсат бояд ҳисоби бозӣ кушода шавад. назар ба Лаос ҳарифи навбати мо Австралия тими пурқувваттар аст. бинандои азиз, ба ин хотир шумораи голҳо дар бозии имрӯза нақши асосӣ дорад. Соиров пасӯ намегузарад аз бозингарони Лаос ва ҳоло дарвозабони мо Моҳиддин Ҳасанов ҳам ба пеш мебарояд ва имконият намедиҳад. Масуд Қиёмеддинов. Рустам Соиров баъдан натавонист хубтар тӯбро ба ҳамдастаи худ расонад. 20 дақиқа аллакай сипарӣ мешавад. бинандои азиз, аз шурӯи бозии дастаҳои Тоҷикистону Лаос, бозиҳои интихобии рохат ба ҷоми Осиё 2024 аст ки ҳамин ҳоло дар Тоҷикистон баргузор шуда истодааст ва имшабу рӯз бозиҳои дигар ҳам дар гурӯҳҳои дигар сурат гирифта истоданд. ҳоло фурсат барои бозингарони мо. Хамадони Камолов зарба мезанад рост ҷониби дарвоза, вале дарвозабони дастаи Лаос тӯбро дошта мегирад. имрӯз аллакай Қатар бо ҳисоби калони 6-0 Мянмарро шикаст дод. хуб Гуам ва Сингапур бозиро мусовӣ карданд. Малайзия бо ҳисоби 4-0 Филиппинро мағлуб кард. Кореяи ҷанубӣ бар Қирғизистон бо ҳисоби 1-0 даст боло шуд. Чин бар Ҳиндустон бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард. Афғонистон боз ҳам ба бохт рӯбарӯ гардид аз Эрон бо ҳисоби 4-0. Индонезия Тайванро бо ҳисоби калони 9-0 мағлуб кард. Ветнам бо ҳисоби 1-0 бар Яман пирӯзӣ ба даст овард. Камбоҷа бар Муғулистон ғалаба кард бо ҳисоби 2-1 ва Тайланд бар Бангладеш. ҳамин ҳоло бозиҳои дигар ҷараён доранд. Ҳонконг бо Ӯзбекистон ки онҷо футболбозони ӯзбек то дақиқаи 90 бо ҳисоби 9-0 пешсаф ҳастанд ва бозиҳои дигар бошад ҷараён дорад, аз ҷумла бозии дастаҳои Тоҷикистон ва Лаос. танҳо зинаи аввал бештар имконият медиҳад ки мо роҳи худро ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ҳамвортар кунем. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсати навбатӣ ва аммо суръати партове ки аз ҷониби Рустам Соиров буд андаке баландтар ё тезтар буд
ба ин хотир бозингароне ки дар ҷаримагоҳ қарор доштанд ба тӯб расида натавонистанд. фишор ҳарчи зудтар бояд аз сӯи бозингарони мо бештар карда шавад. дар ин сурат мо метавонем ба мақсад расем. марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё моҳи апрели соли оянда дар давлати қатар гуфтем баргузор мешавад аз 15 апрел то 3 май ва дар он 16 дастаи беҳтарин иштирок мекунанд. аз бозиҳои интихобӣ 15 даста рохат мегиранд ва бо шумоли дастаи мизбон қатар шумораи дастаҳо ба 16 то мерасад. ба ин хотир ҳоло дар 11 гурӯҳ дастаҳои ғолиб рохат мегиранд ва 4 дастаи зимаи дуюм. идомаи ҳамлаи дастаи мо Фатулло Олимзода фурсат ҳаст. 4 бозингари мо наздиктар ба дарвоза ҳастанд ва зарбаи Фатулло Олимзода аз паҳлӯи дарвозаи дастаи Лаос аз майдон берун мешавад. беҳтарин имконияти голзанӣ барои футболбозони мо ва махсусан барои Фатулло Олимзода аст. бори дигар мебинем аз маркази майдон чӣ гуна ҳамла оғоз гардид. Шаҳром Самиев тӯбро ба канор ирсол кард. Фатулло Олимзода бо як ҳунарнамои хуб метавонист зарба занад, вале монеа пеш оварданд бозингарони Лаос ва инак зарбаи кунҷӣ. меҳрубон Каримов ва Содиқҷон Қурбонов ҳар ду дифоъгари маркази мо ҳам дар ҷаримагоҳи дастаи Лаос қарор доранд. партоби Амадони Камолов хеле ҳам баланд. Шаҳром Самиев тӯб дар ҷаримагоҳи дастаи Лаос. фурсат барои бозингарони мо, вале инҷо хато аз сӯи футболбозони мо сурат гирифт ва довари сурягӣ ҳам зарбаи ҷаримавӣ аз назди дарвозаи Лаос таъин кард. Шаҳром Самиев нагузошт ки тӯб аз майдон берун шавад ва як имконияти хубро барои ҳамдастаҳояш фароҳам овард. вало яке аз бозингарони дастаи Лаос осеб гирифтааст. ҳамин ҳоло дар курсии эҳтиётӣ дастаи олимпии кишвар бозингарони бо таҷриба ҳастанд ва онҳо шояд дар ҳоло корти зард нишон медиҳад. ба Содиқҷон Қурбонов довар корти зард нишон медиҳад ва эътироз ҳам мекунад дифоъгари дастаи Истиқлоли Душанбе ва тими олимпии кишвар. мебинем ки дар кадом ҳолат ӯ ғайриқоида бозӣ кард. бо оринҷи даст барои футболбозии дастаи Лаос дадааст. хуб дар курсии эҳтиётӣ ғайр аз дарвозабонҳои эҳтиётӣ Сурохоҷа Юсупов ва Шаҳобиддин Маҳмудзода, онҷо Ҷонибек Шарипов, Алиҷон Кароматуллозода, Азизбек Ҳаитов, Алишер Раҳимов, Шаҳриёри Иноятулло, Алишер Шукуров, Сурохоҷа Юсупов, Алиҷони Айнӣ, Руслан Хайлоев, хуб Фирдавс Алиназаров ва Исроил Холов қарор доранд. аз он ҳайате ки бинандаи азиз дар бозии дӯстона муқобили Ҳонконг 2 моҳ қабл тими мо иштирок карда буд, чанд нафар ҳам ба ҳаят даъват карда нашуданд. футболбозоне ки албатта арзанда ҳам буданд, вале албатта мураббӣ беҳтаринҳоро ба ҳаят ҷалб мекунад. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо аз канори майдон ва фурсат дода намешавад ва онҷо ҳатто баъзе бозингароне ки дар хориҷи кишвар бозӣ мекарданд аз тимҳои мо ба ҳаят даъват нашуда буданд, баъзе онҳо албатта. ва аз он ҳаят киҳо нестанд? Фаридун Давлатов аз Регарта даст, Абдулло Шарипов аз клуби маркази вардиш Артиш, Амин Иргашев аз тими Регарта даст, хоб Далер Шарипов аз тими Металлург даъват нашуданд, Мустафо Маликшоев аз тими Файзкан
Азбек Далиев аз тими Хуҷанд, Аббос Андалебов аз тими Равшан, Асадбек Зиёзода аз тими Иста Равшан, Комрони Иброҳимов аз клуби марказӣ варзиш Артиш, Ҳайдар Сатторов аз тими Истиқлол ва Раҳматшур Раҳматулла ахиран аз ҳайат бинобар сабаби албатта чун маҳдудият буданд берун карда шуд бозингари тими Равшан ва албатта Шорусанд. Фарқият ҳаст нисбат ба он бозие ки ду моҳ қабл тими мо анҷом дод, вале дар он бозӣ мо гуфтем чанд бозингари асосӣ иштирок карда натавонистанд. Qurbanov, Mehribon Karimov, бо бозингарони дастаи мо, вале дар нимаи майдони худ футболбозони Лаос ҳоло мустаҳкам хатти дифои худро нигоҳ дошта истоданд ва имконият медиҳанд ба бозингарони мо. Чанд фурсат буд барои футболбозони Тоҷикистон, вале аз онҳо бозингарони мо пурсамар истифода бурда натавонистанд. Моничер Сафаров, Содиқҷон Қурбонов, партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳи дастаи Лаос, вале тӯб рост ба дасти дарвозабон меравад. дастаи мо сар карда аз соли 2012 ҳамеша дар бозиҳои интихобӣ иштирок мекунад. Нахустин бор тими Олимпии кишвар дар бозиҳои интихобӣ соли 2012 иштирок карда буд, аммо рохат нагирифт ба марҳилаи дигар ва тими мо дар як гурӯҳ бо дастаҳои Олимпии Эрон, Кувайт, Баҳрайн, Қатар ва ҷазираҳои Малдив буданд ва 6 имтиёз тими мо даст овард, аммо ба марҳилаи дигар рохат гирифта натавонист. ҳоло ҳамлаи дастаи Лаос аз канори чапи майдон ва дар зудтарин фурсат муқобилият нишон диҳанд бозингарони мо ва ҳамин тавр ҳам мешавад. Тӯбро гирифтанд ва имконияти худ ба ҳамла рафтан вуҷуд дорад, аммо Самиев дар ҳолати офсайд қарор доштааст. соли 2015 ҳам дастаи Олимпии кишвар дар бозиҳои интихобӣ вало як вазъияти бисёр хавфнок ин аввалин фурсат барои дастаи Лаос буд. Муҳриддин Ҳасанов ба пеш баромад, вале ба бахти ӯ бозингари дастаи Лаос ин фурсатро хуб истифода бурда натавонист. дақиқаи 30 бозӣ аст бинандаи азиз, ҳисоб 0-0. соли 2015 дастаи мо дар як гурӯҳ бо Аморот, Яман ва Шри-Ланка бозӣ дошт. бозиҳо дар Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуд ва тими мо натавонист онҷо ҳам бозии арзанда нишон диҳад. бештар муваффақиятҳои баъзе муваффақиятҳои тимҳои ҷавонони наврасони кишвар ва яке аз сабабҳое ки рохат мегирем ба марҳилаи ниҳои ҷоми Осиё ин баргузор кардани бозиҳои интихобӣ дар худи Тоҷикистон аст. ин бисёр имконияти хуб ҳам ҳаст ки баъзе дастаҳо бо ин васила ҳам метавонанд дар майдони худ хубтар бозӣ кунанд, дар назди мухлисон ба ин хотир рохатро метавонанд соҳиб шаванд. Масуд Қиёмиддинов бо тӯб, ҳамлаи бозингарони мо Шаҳром Самиев, вале Шаҳром Самиевро иҳота карданд бозингарони дастаи Лаос ва тӯбро озодона аз ӯ гирифтанд. Меҳрубон Каримов, Фатулло Олимзода, Амадони Камолов аз канори чапи майдон ба ҳамла мегузарем ва инҷо Амадони Камоловро аз пой меафтонанд. бозингари дастаи Лаос ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад.
خب حالا می‌بینیم که ضربه جریمه‌ای با کدام اسلوب با کدام طرز اجرا کرده می‌شود. در دست توپ محمدانی کمالوف و فتح‌الله علیمزاده قرار دارند و بازیگرانی که قامت بلندتر دارند در جریمه‌گاه هم موظف هستند که خوبتر بازی کنند در چنین وضعیت‌های استانداردی. کمالوف و فتح‌الله علیمزاده آمادگی می‌گیرند. خب حالا بیاد می‌بینیم فتح‌الله علیمزاده اینجا پرتابی محمدانی کمالوف ولی کسی به توپ رسیدن نتوانست. تمام منوچهر سفرов بیرون از جریمه‌گاه موفق شد که توپ رو گیرد. حالا پرتاب شهرت المرادov و دروازه‌بان لاس اشتباه میکند. بهترین موقعیت برای بازیگران ما، اما این فرصت هم از دست رفت. بار دیگر به توجه میکنیم بسیار پس خوب هم بود. اینجا شهرام سمیف ضربه زدن نتوانست. اولین شده او از داخلی بازیگران بیرون آمد و کوشش کرد که ضربه زند ولی با توپ رسیدن نتوانست شهرام سمیف. باز یک فرصت از دست رفت. المرادov محمدانی کمالوف مهربان کریمов از خطای دفاعگری ما ولی فخرالدین احتمов زود این اشتباه را اصلاح کرد. مسعود قیومیدینov هم نتوانست موفق شود. برسال مسعود قیومیدینov توپ را میگیرد و در مقابل او خطا صادر میشود از جانب نیم محافظتگری دسته لاوس. داموت سوات فخرالدین احتمов منوچهر سفرов پرتابی با جریمه‌گاه. فتح‌الله علیمزاده بسیار خوب بازی دارد بازیگر رقم 7 ما. حالا پرتابی دوباره او احتمов مسعود قیومیدینov بازیگزاری خوبی فولوبازانی ما و یک پرتابی دیگر را انتظار هستیم اما توپ را از جریمه‌گاه زده بیرون میکند حمایتگری دسته لاوس. کمالوف پرتابی خیلی هم بلند امکانیت برای فولوبازانی ما و توپ از میدان بیرون نشده است. همیشه فولوبازانی دسته لاوس در خط حمایت هستند. فتح‌الله علیمزاده شش خوب هستند برای آغاز کردن حمله. المرادov سفرov فتح‌الله علیمزاده یک پرتابی دیگر خیلی هم بلند سویرف ولی او به توپ رسیدن نتوانست. موفقیت های رستم سویرف در چمپیونات لیگ یکمی ازبکستان خیلی نظررس هستند و او حالا در دسته لوکوموتیو تاشکند بهترین نشانزن است و دسته در جدول مسابقه زینه اول رو اشغال میکند با 33 امتیاز و مبارزه خواهد بود برای برآمدن به سوپرلیگ ازبکستان. ادامه حمله بازیگران محمدانی کمالوف فالو میتواند حمله رو خوبتر ادامه دهد. در جریمه‌گاه 3-4 نفر رو فریب داده نیست اما اجازه نمیدهند. در لحظه آخرین بازیگران دسته لاوس قیومیدینov پرتابی خیلی بلند به جریمه‌گاه فتح‌الله علیمزاده شهرت المرادov
Меҳрубон Каримов. Партоби Содиқ Қурбонов ба канори майдон, вале ту ба Рустам Соиров намерасад. خب تا پایان نیمه اولی بازی وقت خیلی کم باقی میموند. بیننده عزیز از آن فرصت هایی که فوتبالبازان ما داشتند یگان تاش خوب استفاده برده نشد و استثنای یک ضربه رستم سایرов که تو با بالای دروازه رسید. مخلصان فوتبال تاجیک حالا بصبرانه انتظار گل هستند. دومای حمله بسیاری ما شوراد المرادف از میان دو نفر میگذرد. منوچهر سفرов اوت. منوچهر سفرов капитани дастаи олимпии кишвар дар охирин бозӣ дастаи локомотив дар чемпионати ӯзбекистон муқобили динамои самарқанд дар ҳайати асосӣ бозӣ кард ва баъдан дертар ба ҳайати тими олимпии кишвар шомил гардид ва онҷо рустам соиров ҳам дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ кард ва бозӣ бидуни гол 0-0 ба поён расида буд. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо соиров сам мубориза мекард. футболбозони дастаи лаос. рустам соиров дар охирин бозии хонагии дастаи локомотиви тошканд муқобили тими хорасм ки дастаи локомотив бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард. аввалин шуда ҳисоби бозиро кушода буд дар дақиқаи 80. бозӣ як вазъияти хуби дигар аммо ба тӯб намерасид. ду гол зад рустам соиров, яъне ғалабаи дастаи локомотивро дар муқобили хорасм аст. ду голи рустам соиров таъмин карда тавонист. дар дақиқаи 80 ва 43 ду дафъа дарвозаи алифро рафт накард. ҳоло як лидери асосӣ дар ҳайати ин даста ба ҳисоб меравад ва бояд дар тими олимпии кишвар ҳамчунин сифати лидерии худро рустам соиров нишон диҳад. партоб аз канори рости майдон ирсоли ту ба чаримагоҳ, вале бозингарони лаос ин бозигузориро пай бурданд ва акнун ба ҳамла мераванд аз канори майдон ва танҳо ду бозингари дастаи лаос ҳоло ҳамладо идома медиҳад ва бубинед ки ба як мушкилӣ рӯбарӯ мешаванд футболбозони хатти дифои мо, вале аз ин ҳолат баромада тавонистем. амадали камолов ҷои худро агар хато накунам иваз кардааст ва пас ба суроғҳои ноаниқ ва инҷо иштибоҳ мекунад дарвозабони дастаи лаос. туп ба паҳлӯи дарвоза расид. шояд ӯ гумон дошт ки туп аз майдон берун мешавад. ин як партоби нодурусти амадали камолов ҳам буд ва агар ҳамин тавр дарвозабони дастаи лаос мегузошт ки туп равад, агар ба паҳлӯи дарвоза намерасид, ҳатман ҳисоби бозӣ кушода мешуд. вале мутаассифона 40 дақиқа сипарӣ шуд аз шурӯи бозӣ. бинандаи азиз 5 дақиқаи дигар, камтар аз 5 дақиқаи дигар то поёни нимаи аввал боқӣ мондааст. ҳисоб ҳанӯзам кушода нашудааст. партоби баланд ба рустам соиров. идомаи ҳамлаи мо масъуд қиёмиддинов, вале то лаҳзаи охирин ҳамларо идома дода натавонист. خب بازیگر در حیاتی دسته مو ایواز کرده می شود. مسرور قیومیدینوف بازیگر رقم 21 ایواز می شود و با جای او علیجان عینی با میدان می آید. این تغییرات زود از جانب ستاد مربیان و شاید البته
бо баровардани бозингари ним муҳофизаи ҳамлагар, яъне бозингаре ки бештар пасҳои хуб анҷом медиҳад ва бештар метавонад ҳамларо дар пеш хубтар кунад, ӯ метавонад пасҳои хуб ба ҳамлагарон таъмин намояд. Рафти бозиро Мубин Эргашев дигар карданист. Алиҷони Айнӣ ба майдон омад, яке аз бозингарони хуби футболи кишварамон. Анучер Сафаров партоби баланди ба ҷаримагоҳи дастаи Лаос, вале боз ҳам касе ба тур расида натавонист. моҳи сентябр дар футболи кишварамон бисёр моҳи хубу хотирмон бояд бошад, зеро дар баробари он ки дастаи асосии мо тими миллӣ дар бозии дӯстона ғалаба кард, яъне моҳи сентябр бо ғалаба дар футболи кишвари мо оғоз шуд ва тими олимпии кишвар ҳам ин анъанаро бояд идома диҳад. Ва баъдан дар нимаи дуввуми моҳи сентябр дастаҳои мо Истиқлол ва Равшан дар Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ва ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ хоҳанд кард. ҳар ду дастаи мо дар майдони худ бозӣ мекунанд. Истиқлол бо Алдуҳайд рӯзи 19 сентябр соати 21 ва Равшан дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бо тими Марви Туркманистон ворди рақобат мешавад. идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсат ҳаст, Омадони Камолов, мавқеят барои Амадонӣ, пас ба Соиров, ирсоли тӯб бояд аз ҷониби Соиров бошад, тӯб дар майдон боқӣ мемонад ва бозингари Лаос ҳам мубориза бурд муқобили Рустам Соиров ва довари ишора мекунад ки дарвозабон аз назди дарвоза тӯбро бояд ба бозӣ даровад. чаро пас набуд аз сӯи Рустам Соиров? биёед мебинем. бо пои чап метавонист зуд тӯбро пас ёне тӯбро ба ҳамдастаҳояш ирсол кунад, аммо ба ӯ монае пеш овард капитани дастаи Лаос. партоби хеле баланд, дақиқаи охирини бозӣ дар нимаи аввал. тамошобинони азиз, ҳисоб ҳанӯз ҳам кушода нашудааст. мухлисон ҳоло лаҳза ба лаҳза бозингаронро талқин мекунанд ки бояд хубтару беҳтар бозӣ кунанд. Фатҳулло Нимзода пасиҳо ба Рустам Соиров. Рустам Соиров аз бозингари дастаи Лаос мегузарад, аз капитани даста, аммо то лаҳзаи охирин сурати худро идома дода натавонист. Тӯб Фатҳулло Нимзода дар марказ ва довар ишора мекунанд ки баръакс Фатҳулло Нимзода ҳоло яғал бозӣ кард ва барои даъвояш довар ба корти зард нишон медиҳад. албатта бояд ба эҳсосот дода нашаванд бозингарон. биёед мебинем. охиран Фатҳулло Нимзода тӯбро гирифта аз бозингари дастаи Лаос. вале инҷо андаке хато аз ҷониби бозингари дастаи меҳмон буд. шояд довар барои он ки Фатҳулло Нимзода тӯбро нигоҳ дошт дар майдон, баръакси ҳол зарбаи ҷаримавиро ба тими Лаос дод. ҳоло тӯбравои бозингарони мо Қурбонов, Камолов, Фатҳулло Нимзода, Меҳрубон Каримов. 2 дақиқа илова карда шуд ба нимаи аввали бозӣ. аллакай 1 дақиқаш сипарӣ гардид. Сафаров Содиқҷон Қурбонов
беҳтар. Соло барои як ҳамлаи дигар. Алиҷони Айнӣ аз маркази майдон пас ба канори рост. Манучар Сафаров дубора метавонад ҳамларо идома диҳад. Алиҷони Айнӣ ирсоли туп, фурсат барои Элмуродов. Фатулло Нимзода, Амадони Камолов, партоби ба ҷаримагоҳ ва зарбаи Шаҳром Самиев туп болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. Охирин шонс дар қисми аввал барои бозингарони мо ва махсусан барои Шаҳром Самиев буд. Биёд мебинем ва зарбаи болотар аз дарвоза аз майдон берун шуд. Хуб, ҳамин тавр қисми аввали бозӣ ба анҷом мерасад. Бинандаи азиз, бидуни гол 0-0 ва мо умед мебандем ки дар қисми дуюм футболбозони мо метавонанд бозӣ хубтару беҳтар намоиш диҳанд, чунки тамоми мухлисон ва ҳаводорони футбол голро интизор ҳастанд. Дар қисми аввал назардани гол яъне накушодани ҳисоб аз ҷониби бозингарони мо ин бисёр ҷои таассуф ҳам ҳаст. Баъд аз чанд лаҳза мо бармегардем ба нимаи дуввуми бозӣ.
Substitution for Laos. The player number 9. бинандаи азиз, ба қисми дуюми бозӣ байни дастаҳои тоҷикистон ва лаос бармегардем. бозиҳои интихобии рохат ба ҷоми осиё 2024 ҳамин ҳоло ҷараён дорад ва баъд аз нимаи аввали бозӣ ҳисоб 0-0 ва аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи лаос дар оғози қисми дуюми рақобат ба амал омад. ба ҷои бозингари рақами 9 ҳамлагари ин даста Хамбай Хуан ба майдон бозингари рақами 22 Суфан Хамбай Он ворид гардид. ин тағйироти нахустин аст. ёдовар мешавем ки дар поёни нимаи аввали бозӣ Мубин Эргашев Масрур Қиёмиддинов муҳофизатгари марказиро бо Алиҷони Айнӣ иваз кард ва Алиҷони Айнӣ 4-5 дақиқа дар поёни нимаи аввал ҳунарнамоӣ кард ва акнун дар оғози қисми дуюми вохӯрӣ дар ҳайати дастаи Тоҷикистон тағйирот нест. Хуб, биёед бори дигар бо ҳайати дастаҳо ошно мешавем. ҳайати дастаи Лаос дарвозабон Санахай Сонеҳавонг. ҳоло ҳамлаи бозингарони мо аз канори майдон тавассути Рустам Соиров оғоз мешавад. Манучер Сафаров пас ба канори рости майдон. инҷо Алиҷони Айнӣ ҳоло бо туп ва як ҳолати ногувор ҳам буд барои бозингарони мо. Алиҷони Айнӣ партоби хуби ба Манучер Сафаров имконият ва Манучер инҷо зарбаи Амадонӣ ба куҷо меравад. хеле саросимавор Амадонӣ зарба зад ва ҳамин тавр бенатиҷа ҳоло қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ҳимоятгари дастаи Лаос дар бозии имрӯза Хамса Нига Фимасон таҳти рақами 3 рақами 5 Анулак Ваналат таҳти рақами 6 капитани даста Инфачук ва ҳамчунин таҳти рақами 13 Танофонг Ангот ва рақами 17 ҳам будааст Чикатон Ванчано. инҳо дифоъгарони дастаи Лаос. ҳоло ҳамлаи дастаи Лаос аз канори чапи майдон як нафар ва инак ба ҳамла 2-3 нафари дигар ҳамроҳ мешаванд. пас ба канори рост бисёр хафнок менамояд. ҳоло Читакон Ваначоне партоби баландию ва хушбахтона туп аз ҷаримагоҳ берун шуд. хуб, дар маркази майдон дар ҳайати дастаи Лаос бозӣ мекунанд бозингари рақами 8 Чантнивакс Хонумфон рақами 11 Хонесаваҳ Конечуван рақами 14 Роман Абусон Ангот ва рақами 15 Дамот Тонгамасаҳ ва дар хати ҳамла ба ҷои рақами 9 гуфтем бозингари рақами 22 омад Суфан Хамбай Он ворди майдон шуд. Гильермо Арена мутахассиси итолиявӣ сармураббии дастаи Лаос аст. Хуб, ҳайати дастаи Олимпии Тоҷикистон дар бозии имрӯза чунин аст. дарвозабон Муҳриддин Ҳасанов ҳимоятгарони тими мо дар маркази хати дифоъ бозӣ мекунанд. Фахрин Ахтамов ва Меҳрубон Каримов аз канорҳо аз рост Манучер Сафаров капитани даста ва аз чап Содиқ Қурбонов. хуб, дар маркази майдон Шӯҳрат Элмуродов акнун Алиҷони Айнӣ ҳунарнамоӣ мекунад. аз канорҳо Амадони Камолов ва Фатулло Олимзода ҳунарнамоӣ мекунанд. дар хати ҳамла Шаҳром Самиев ва ҳамчунин Рустам Соиров сармураббии даста Мубин Эргашев. идомаи ҳамлаи бозингарони мо аз канори майдон ҳоло бо туп бозингари рақами 12 ва ин вазъият берун карда мешавад ва он ҳам дифоъгари дастаи Олимпии кишвар буд Фахриддин Ахтамов ва як зарбаи кунҷӣ овард барои дастаи мо. ҳоло Амадони Камолов ишора мекунад ки чӣ гуна бояд тупро ба ҷаримагоҳ ирсол кунад. бозингарони қомат баланд зиёд дорем. партоби хеле ҳам баланд ва туп аввалин шуда аз сӯи бозингарони Лаос берун карда шуд. Фатулло Олимзода тупро нигоҳ медорад. идомаи ҳамлаи мо Шӯҳрат Элмуродов Фатулло Олимзода бо Сами Элмуродов имконият ҳаст барои идома додани ҳамла. зарба бо сар иҷро мешавад ва ин дифоъгари тими мо буд агар хато накунам. Камолов боз як партоби дигар хеле ҳам баланд Манучер Сафаров талош кард. Шӯҳрат Элмуродов зарбаи ӯ ва туп берун карда мешавад. зуд бозингарони Лаос мубориза мебаранд. Самиев тупро аз даст медиҳад ва ҳамлаи дастаи Лаос озодона Фатулло Олимзода тупро аз ӯ гирифт. пас ба Рустам Соиров
думай ҳамлаи дастаи мо Соиров, Шӯҳрат Элмуродов, Манучер Сафаров, Алиҷони Айнӣ, Манучер ва як паси хуб ҳам овард ба Алиҷони Айнӣ. Ҳамлаи мо дубора идома мекунад тавассути капитани даста. Зарба иҷро мешавад аз ҷониби Рустам Соиров, вале ту аз паҳлӯи дарвозаи Лаос аз майдон берун мешавад. Хеле наздик буданд футболбозони мо дар як 5 дақиқаи аввали қисми дуюми рақобат, аммо ҳеҷ не ки бозингарони мо ҳисоби бозиро кушоянд. Дар қисми аввал албатта то як андоза бисёр ҷои таассуф ҳам буд ки мо натавонистем хубтар бозӣ кунем. Дар хатти ҳамла бозингарони мо бисёр заиф бозӣ карданд ва бештар маҳорати инфиродии бозингарон эҳсос шуд назар ба он ки бозӣ дастаҷамона бошад. ва ин боис шуд ки мушкил шавад дар 45 дақиқаи қисми аввал шогирдони Мубин Эргашев ҳисобро кушода натавонистанд. ҳарчанд мо имкон доштем ки 2-3 маротиба дарвозаи Лаосро рах накунем. фишори бозингарони мо футболбозони Лаос ҳам ҳоло бубинед чӣ гуна бо як боварӣ ҳамдигарфаҳмӣ хеле хуб доранд. ҳарчанд онҳо хеле кам бо туп бозӣ мекунанд, аммо дар як лаҳза ҳамдигарфаҳмии бозингарони дастаи Лаос хеле хуб эҳсос мешавад. ва тупро зуд гирифтан футболбозони мо. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Фатҳулло Олимзода вале тупро аз даст медиҳад бозингари рақами 7. Амадони Камолов, Соиров, паси бисёр хуб ба Амадони, вале бозингари рақами 13-уми дастаи мо муваффақ шуда натавонист. инҷо нофаҳми Камолов бо дифоъгари дастаи Лаос. Мубин Эргашев барои мо шумо нишон дода мешавад. Мубин Эргашев дар тими миллӣ ҳам фаъолият кардааст. мутахассиси 49-сои футболи кишвармон бо партоби хеле баранд ба ҷаримаgoи дастаи Лаос дарвозабон ба пеш баромад. Камолов метавонад ҳамаро хубтар анҷом диҳад аз масофаи дур. имкони зарбазанӣ ва ин Фахриддин Аҳтамов буд, ҳимоятгари дастаи Олимпии кишвар. Сараввал бо пои рост мехост зарба занад, баъдан бо пои чап ва ту бо як расиш ба бозингари Лаос аз майдон берун шуд. партоби навбатӣ идомаи ҳамлаи бозингарони мо як рисоли навбатӣ ва бенатиҷа ба анҷом мерасад. ҳоло Гилермо Арена эътироз дорад ба шогирдонаш. албатта мо гуфтем ки мутахассиси мазкур ки сармураббии дастаи Лаос аст, чандон натиҷаҳои баланд надорад дар фаъолияти мураббигиаш. мутахассиси 49 соли футболи Италия аст ва дар фаъолияти мураббигиаш мафсуф дар чанд кишварҳо ба ҳайси сармураббӣ фаъолият кардааст. албатта бештар фаъолияти мураббигӣ дар футболи Осиё мебошад, зеро дар дастаҳои футболи Дубай ва дигар тимҳо фаъолият бурдааст. имконияти идома додани ҳамла барои бозингарони дастаи мо ҳаст. Рустам Соиров дар баъзе гурӯҳҳо бинандаи азиз баъзе дастаҳо аллакай баъд аз ду бозӣ мавқеи худро барои баромадан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё мустаҳкам кард. ҳоло як вазъияти бисёр хавфнок ва инҷо бозингари дастаи Лаос бо дарвозабони мо 1-1 мебарояд ва муваффақ мешавад. бисёр ҷои таассуф аст бинандаи азиз. дақиқаи 54-уми рақобат бозингарони дастаи Лаос муваффақ мешаванд ба задани гол ва инам Дамод Тонкамсават. бубинед чӣ гуна онҳо
پرتگالی‌ها حمله کردند و دروازه ما را رخنه نمودند. بازیگران لاوس و اگر خطا نکنم در دام این 54 دقیقه این اولین ضربه راست دسته لاوس جانب دروازه ما بود و اون هم با گل انجام یافت. در لحظه آخرین این بازیگر دروازه‌بان ما مهرالدین حسنوف را فریب داد و موفق به گلزنی شد. ببینید چگونه خط حمایه بدون بازیگران باقی ماند. تنها صادق قربانوف آنجا بود که هیچ کمکی کرده نتوانست و بازیگران لاوس موفق شدند به زدن گل. و میدونید چی بیننده عزیز، در همین بازی‌های انتخابی حتی شماره گل‌های سرداشت نقش بسیار اساسی دارد و حتی ما دیروزک هم گفتیم که استرالیا 7 گل سر زد ولی یک گل سر داد، این میتواند مانع شود. حالا بازیگران لاوس و دروازه ما هم گل میزنند. این بسیار جای تاسف است. البته ما حالا امید داریم که تیم ما میتواند یک نتیجه خوب رو صاحب شود. وقت خیلی زیاد است، تنها 10 دقیقه سپری شده از آغاز قسم دوم. 35 دقیقه دیگر در پیش است، اما گپ سری سر دادن گل میرود. ضربه کنجی برای بازیگران ما. فتح‌الله علیمی‌زاده دوباره اشاره میکرد که از سلیناف ضربه کنجی به بازی داره وارد میشه. پرتاب خیلی بلند حسام سویرف، دونی کامالوف، پرتاب خیلی هم بلند، فرصت برای بازیگران ما، اما ضربه شهرام سمیف بالاتر از دروازه از میدان بیرون می شود. شهرام سمیف می توانست برای دیگر هم دسته هایش امکانیت فراهم برد، اما با سر توپ رو جانب دروازه روان میکند حملکت دسته ما. حالا من فکر میکنم مبین ارگاشف در مورد استفاده بردن بازیگران ذخیروی اندیشه کند. اونجا بازیگران بسیار خوب هم هستند. از جمله در مرکز بازیگران خوب داریم. در کروسیه توتیالیشا شکوروف یکی از آنها بازیگری دسته کوکتاش که با سن سال جوانی خود نگاه نکرده بسیار خوب هنرنمایی میکنه، ولی قبلا ممید دیگه شو رو در موقع دیگر استفاده برده بود، در موقع نیم مفیزتگری کنور. البته نیم مفیزتگری مرکز است. باز یک حمله دیگری بازیگران لاوس زود فوزان می‌کنند، مبارزه برند و همینطور هم میشود. اینجا دفاعگری ما توپ رو نگرفت. بازیگر لاوس از پای افتاد، بعداً فوتبالیست ما آسانه که توپ رو از پای گرفت و حمله رو حالا بازیگران ادامه میدهند. فتح‌الله علیمی‌زاده، علیجان عینی، علیجان عینی، پرتاب او و جریمه گل، فرصت برای سایروف ولی ضربه سایروف رو دروازه‌بان داشته میگیرد. سانخای سونتاوونگ، پرتاب علیجان عینی بسیار خوب بود، سایروف هم خوب است. میان دفاعگران دسته لاوس بیرون آمد. حالا میدونید بیننده عزیز، از در حیط دسته المپیک کشور غیر از شهرام سمیف و همچنین شهرام سمیف و رستم سویروف در کرسی احتیاطی ما دیگر حمله‌گر نداریم. همین گونه است. منوچهر سفرов پرتاب بلندی و باز هم دروازه‌بان لاوس به پیش میبرد و این وضعیت رو رفع میکند و یک وضعیت خوبی دیگر برای بازیگران ما. بهترین امکانیت بود بیننده عزیز. دونی کامالوف کوشش خیلی خوب کرد. بردگر متوجه میشم گزارش او و همچنین پرتابش جانب دروازه بسیار عالی بودند.
бозингери дуюм дар ҳайати дастаи Лаоси вазн мешавад ва ба майдон бозингери рақами 10 меояд ва муаллифи голи дастаи Лаос иваз карда мешавад Дамот Тонгхамсават ва ба ҷои чони Венпасерс ворди майдон мешавад. Бубинед аз куҷо ҳамлаи дастаи Лаос шурӯъ шуда буд ва бозингери рақами 17 Читакон партоб кард ва баъдан ҳисоби бозӣ кушода шуд. албатта аз ҳайати дастаи олимпии кишвар ду ҳамлагар яъне берун карда шуданд. яке аз онҳо мо гуфтем ин Далил Шарипов ва дигар албатта бозингар Хусрав Тоҳиров. Хусрав Тоҳиров аслан муҳофизатгар ҳам ҳаст, вале дар хати ҳамла ҳам бозӣ карда метавонад. сипарӣ шуда аз оғози қисми дуюми вохӯрӣ бинандаи азиз. ҳоло зарбаи кунҷӣ. партоби хеле ҳам баланд. алиҷони айнӣ. ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мо. хеле зиёд шуд зарбаҳои кунҷӣ аз ҷониби футболсони Тоҷикистон. партоби Фатҳулло Олимзода. вазъияти бисёр хуб буд, аммо Шаҳром Самиев чӣ кор кард дар ин лаҳза? метавонист хубтар зарба занд, шояд ногаҳон тӯб ба ӯ расид. واقعا هم مشکل میشود جریان بازی برای فوتبالسازی ما خیلی و خیلی مشکل میشود. بیننده عزیز حالا بازیگران دست لاوس باز یک حمله دیگر آغاز میکنند از کنار چپ میدان. تنها دو نفر اونجا در جریمه‌گاه ما قرار دارند و بسیار وضعیت خطرناک ضربه زده میشود مهرالدین حسنов و بسیار مشکل بود بیننده عزیز. Амадони Камолов ҳоло бояд ҳамла шурӯъ шавад. пас ба куҷо? ба ҳамон бозингере ки суръат дошт. бисёр хатоҳо аз сӯи футболбозони мо зиёдтар ба назар мерасанд. бозингерони Лаос ҳоло боз як ҳамлаи дигар оғоз мекунанд ва хушбахтона инҷо ҳолати офсайд буд. бозингерони Лаос ки дар қисми аввал дар хати ҳимоя хеле устувор бозӣ карданд ва ба футболбозони мо имконият надоданд, ҳоло метавонанд онҳо чунин хати дифои худро нишон диҳанд. бубинед чӣ гуна зарбаи хеле ҳам сахт ҷониби дарвозаи Муҳриддин Ҳасанов иҷро шуд ва Муҳриддин Ҳасанов бо ҳар роҳе набошад ин зарбаро баргардонид. Соиров. хуб, ду бозингар ҳоло ба майдон меояд дар ҳайати дастаи Олимпии кишвар. коргардон зуд Рустам Соиров ва Шаҳром Самиевро барои мо нишон медиҳанд бинандаи азиз. шояд онҳо пай бурданд ки маҳз ҳамин бозингарро иваз мекунам. Руслан Хайлоев дастбарваи дастаи Зенити Санкт-Петербург. бубинед ба хотири он ки дар тими Олимпии кишвар бозӣ кунам ӯ ин дастаро тарк кард. аҳсан мегӯем ба Руслан Хайлоев. идомаи ҳамлаи бозингарони мо. Камолов
3 нафарро фире медиҳад. баъд пас яъне алиҷони айни, шаҳром самиев ҳарду интизор доштанд ки ҳамадони камолов онҳо пас медиҳад. вале бозингари мо хос зарба занад. албатта мо бозингарони бисёр хуб дорем, вале дар чунин бозиҳои ҳассос маҳорати инфиродиро бояд камтар истифода бурд. ду таъхирот дар ҳайати дастаи мо анҷом мешавад. киҳо ба майдон меоянд? хайлоев ва ҳамчунин алишер раҳимов. хуб, сараввал дар ҳайати дастаи лаос бозингар рақами 11 тарки майдон мекунад. Конучани ва ба ҷои ӯ бозингар рақами 21 ба майдон меояд. Фотҳалак Тонгансинг ва Фатҳулло Олимзода иваз мешавад. дар ҳайати дастаи мо бозингари рақами 7 бисёр хуб бозӣ дошт Фатҳулло Олимзода. хуб, ба ҷои Фатҳулло Олимзода ки ба майдон меояд? Алишер Раҳимов. ҳоло иваз шуд бозингар дар ҳайати дастаи мо ё на? бале, бозингари рақами 10 Шаҳром Самиев иваз шуд ва ба ҷои Руслан Хайлоев ба майдон омад. ду легионер дар ҳайати дастаи мо Алишер Раҳимов дар ҳайати дастаи Амкал дар Русия бозӣ мекунад ва бозингере ки Шаҳром Самиев иваз кард Руслан Хайлоев бошад дар ҳайати дастаи Зенит-2 Санкт-Петербург буд ва ин дастаро тарк кард. Соиров домои ҳамлаи бозингарони мо партова ҷаримаго ва бисёр имконияти хуб, махсусан Алишер Раҳимов чунин имконияти хубро дошт бозингари рақами 10, вале аз он хуб истифода бурда натавонист. яке аз бозингарони дастаи Лаос осеб гирифтааст. аз чеҳраи бозингарони мо ки иваз шуданд маълум мешавад ки онҳо хеле асабӣ ҳастанд. مجبور میکنن که فوز لائوس از مجبور بیرون شود. خب بازیگری که تحت رقم دهم در حیط دسته ما با میدان اومد طبق خبرهای اخیر دستش رو ترک کرده بود تیم امکال. این دسته در میدیا لیگ روسیه هنرنمایی میکند و حالا فعالیتش رو در کجای ادامه میدهد رحیموف معلوم نیست. بعضی خبرها بود که او به دسته دیگر میگذارد، دسته بروک بویز این دسته هم در میدیا لیگ بازی میکند. تا حال دقیق نیست. خب ضربه گونجی Руслан Хайлоев тӯбро ирсол мекард ба Манучер Сафаров, партов ба ҷаримаго, вале боз ҳам муваффақ намешаванд бозигарони мо. партови Рустам Соиров. Алиҷони Айнӣ. Содиқ Қурбонов. партоби хеле баланд ҷониби Рустам Соиров. исоли ту ба Фахриддин Аҳдамов, вале бозингари дастаи Лаос мубориза мебарад. онҳо имконият надода истоданд ба футболбозони мо дар ҳар мавқеъе ки бозӣ мекунанд. Шурат Элмуродов. Манучер Сафаров.
партои Манучер ва ҷаримагоҳ ва ду нафар аз бозингарони мо имконият доштанд. яке аз онҳо Алишер Раҳимов ва дигар Рустам Соиров. Ва ҳоло нофаҳмӣ меёни ду бозингар сурат мегирад. Шояд Рустам Соиров эътироз мекунад ки ӯ омода буд барои иҷро кардани зарба. Рустам Соиров бо сар мехост зарба бизанад. инҷо рақобат бояд кадом футболбозе ки пештар ба тӯб мерасид ва зарба мезад, вале мутаассифона ҳар дуи бозингари мо муваффақ шуда натавонистанд. دقیقه 70 بازی است. تماشاگران عزیز بازیگر رقم دوم حالا با میدان می آید فوتاوانگ سانگویلای و بازیگر رقم 17 هم ترک میدان میکند. چتاکون فینچونه با جای بازیگر رقم 4 انانتازا سیفون کفام وارد میدان شد. شماره زیادی بازیگرانش رو عوض کرد. سرمربی دسته لاوس فخدین احتاماف منوچهر سفاروف بازیگرانی تیم ما خیلی بازیگرانی خوب هستند. بازیگرانی پرتجربه کارآزموده. بعضی آنها فوتبالبازی تیم ملی هستند. گاهی با دسته منتخبی تاجیکستان هم دعوت میشوند. اما چرا در مقابل یک دسته ضعیف لاوس حالا موفق نمیشوند؟ آغاز حمله از سوی فوتبالبازان ما خیلویف، ولی تو لحظه آخری موفق شده نتوانست. اصلا خیلویف دست پروری اکادمی زینیت است. پس او با کنار فخدین احتاماف سویروف شوراد المرادف سویروف و تو با دستی بازیگری دسته لاوس رسید. ضربه جریمه‌ای با نفی فوتبالبازان ما. حالا اندکی فکر میکنم در میانی بازیگران ما نوفهمی ها سر زده ایستاده است. از اون که دسته لاوس گل زد حساب رو باز کرد. ضربه جریمه‌ای با بازیگزاری آغاز میشود. کمالوف ولی خطا میکند و اندکی شاید وهیمه بازیگران ما را فرا گرفته است، چون که وقت تو رفت کمتر میشود و این حتما با حالت روانی بازیگران تاثیر میرساند. در مرکزی میدان خطا از سوی فوتبالبازی دسته لاوس صورت میگیرد. پرتوی بلند و یک امکانیت هم هست. اوت به نفع بازیگران ما. کمالوف و پس هم با جای داده می شود که در میان دو سه بازیگر است کمالوف. بر صورت کمالوف کاری خود را انجام داد. سویروف پرتو با مرکز مهربان کریموف منوچهر سفاروف علی جان عینی. حالا ادامه حمله بازیگران ما سفاروف قربانوف دقیقه 74 بازی حمله های پیامی بازیگران ما صورت گرفته است. تو بیرون کرده می شود از جریمه. کمالوف
имконат ҳаст. Як нафарро фиреб дод. Ба куҷо ва чӣ шуда мешавад? Найранг бозӣ аз сӯи бозингари мо будааст. Довар корти зард нишон медиҳад барои ин амалкарди Амадони Камолов. партоб сурат гирифт. Амадони дид ки дар рӯ барояш ду-се бозингар ҳастанд, вале ҳаракати худро ба ҳамон самт идома дод. Пас нест аз ҷониби бозингарони мо. Дар лаҳзаи охирин берун аз ҷаримагоҳ, дар дохили ҷаримагоҳ футболбозони мо бо ҳамдигар бо пас бозӣ намекунанд. мутаассифона дар бозии имрӯза ин чизе эҳсос шуд. Ин хатогӣ хеле калон аст. ҳоло ишора мешавад ки имрӯз дар бозӣ зиёда аз 5000 тамошобин дар варзишгоҳ қарор доранд. Сафаров Ахтамов Соиров идомаи ҳамлаи бозингарони мо. Қурбонов ирсоли ту ба канори рости майдон. Манучер Сафаров, Алиҷони Айнӣ, Сафаров, партоби Манучер ба ҷаримагоҳ, дарвозабони Лаос ба пеш баромад ва ин дафъа фикр мекунам муқобили Амадони Камолов қоидаи бозӣ вайрон шуд, аммо довар аз Сурия боз ҳам ба ин чиз таваҷҷӯҳ накард. албатта мо мефаҳмем ки дастаи олимпии кишвар ба бозиҳои интихобӣ камтар омодагӣ дид, хеле кам. Албатта ин хеле кам аст, вале бубинед ки аксари онҳо дар тимҳои худ буданд, дар дастаи мунтахаби кишвар ҳатто дар ҷоми кафа иштирок карданд ва онҳо вазифадор ҳастанд ки ҳоло дар бозиҳои интихобӣ дар майдони худ хоҳ муқобили Лаос, хоҳ муқобили Австралия ғалаба кунанд ва рохат гиранд ба ҷоми Осиё. агар дастаи мо рохатро ба даст наоварад, чӣ умед аст ки мо дар ҷоми Осиё бозӣ мекунем моҳи январ, ки аксари ҳамин бачаҳо узви тими миллӣ ҳастанд. дақиқаи 77-ми бозӣ, 13 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии бозӣ боқӣ мемонад. бинандаи азиз, бо ҳисоби 1-0 мо бозиро бохта истодем дар муқобили Лаос. дастае ки дар бозиҳои интихобӣ танҳо муқобили тимҳои заифи Осиё пирӯзӣ дошт. Муқолистон, имконият барои Соиров, вале зарбаи Соировро дарвозабон дошта мегирад. муқобили Муғулистон, муқобили Тайпей, хуб ва як дафъа муқобили Филиппин чунин пирӯзиҳо доштааст дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё байни бозингарони 23 сола. идомаи ҳамлаи бозингарони мо, фурсат ҳаст. ҳоло Соиров ба ҷаримагоҳ наздик мешавад, як нафарро фиреб дод, ӯ ҳам худро ба замин ҳаво дод ва ин доварро мутмаин накард барои таъин кардани зарбаи ҷаримавӣ. умуман агар ба футболи Лаос таваҷҷӯҳ кунем, бинандаи азиз, дар феҳристи тимҳои мунтахаб дар ҷаҳон Лаос дар зинаи 187 қарор дорад. яъне аз мо поинтар 70 сина, агар хато накунам. ва маҳз ҳамин сармураббие ки дастаи олимпии Лаосро роҳбарӣ мекунад, ӯ сармураббии дастаи Лаос ҳам ҳаст, сармураббии дастаи асосӣ Вилиам Варена.
Шурат Элмуродов пас ба канори чап Амадони Камолов идомаи ҳамлаи бозингарони мо Камолов пасю вале бозингарони Лаос тӯбро мегиранд. Содиқ Қурбонов Меҳрубон Каримов Фахрин Ахтамов. аслан дар канори чап агар мутаваҷҷӯҳ шуда бошед бинандаи азиз, дар бозии имрӯза ҳеҷ як бозингари канори чап мо надоштем. Хо Фахрин Ахтамов, хо Содиқ Қурбонов, инҳо ҳимоятгарони марказӣ ҳастанд. ва дар курсии эҳтиёти Ҷонибек Шарифов буд ки дар позии муқобили Ҳусилот маҳз голи дастаи Олимпии кишварро ба ҳадаф расонид, аммо ӯ чаро дар позии имрӯза истифода нашуд номаълум. ӯ бозингари хуби канори чап аст. Офсайд. мавҷи дигари ҳамла сӯи футболбозони мо ва боз як имконияти хуб, аммо чаро ҳамлагарони мо кам фаул ҳастанд дар ҷаримагоҳ, хеле кам фаул. зарбаи дигар аз Софаи Дур, Алиҷони Айнӣ, Манучер Сафаров, Шӯҳрат Элмуродов, Алиҷони Айнӣ, партоби дигар бора ба ҷаримагоҳи дастаи Лаос, тӯб берун карда мешавад. ва иштибоҳ аз сӯи дифоъгари дастаи мо. хеле эҳсосотӣ аст Мубин Эргашев, сармураббии дастаи Олимпии кишвар. Мубин Эргашев бо дастаи ҷавонон хеле зиёд кор кардааст дар футболи мо. Ба ин хотир дастаро бояд дар сатҳи баландтар, хубтар омода кардан лозим буд. ҳатто як замоне дастаи ҷавонони мо ки дар тими Локомотив Помир ҷамъ оварда буданд, Мубин Эргашев онҷо сармураббии дастаам буд. домаи ҳамлаи бозингарони мо Ахтамов, партоби хеле баланд. Қурбонов Шӯҳрат Элмуродов пас ба канори чап ҳамлаи навбати бозингарони мо. боз як мавқеият ҳаст Амадони Камолов, вале мубориза мебаранд бозингарони Лаос ва тӯб аз майдон берун шуд. Мубин Эргашев чемпиони Тоҷикистон аст бинандаи азиз. ҳоло як имконияти хуби голзанӣ, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. беҳтарин имконият барои Рустам Соиров. чемпиони Тоҷикистон ба сифати сармураббӣ дар ҳайати дастаи Истиқлол. бештар албатта бо дастаи Истиқлол ӯ унвони чемпиониро ба даст овардааст. خب حالا وقت کشی از سوی فوتبالبازان دسته لاوس صورت میگیرد. 7 دقیقه دیگر باقی میماند. تیم امید کشور ما که گفتیم اکثرا فوتبالبازان دسته منتخب هستند، حالا در مقابل یک دسته که هیچگاه با مرحله نهایی جام آسیا را خط نگرفته است، تیم اوتسایدر گویم خطا نمیکنیم، در گروه در میدان خود غلبه کردن نمیکنه. البته حالا وقت است، هر چی شدنش ممکن تا انجام رقابت. حالا ما با حساب یک برتر باخته ایستادیم و امکانی برابر کردن حساب بازی و غلبه کردن هم وجود دارد، اما
дар давоми 84 дақиқа футболбозони мо натавонистанд ҷавоб гӯянд ба ҳамлаҳои ҳариф ва натавонистанд пешсаф шаванд. бисёр ҷои таассуф аст. дар қисми аввал бисёр беэътиноӣ аз сӯи футболбозони мо зоҳир гардид. Дар ҳама мавқеи майдон футболбозон бештар маҳорати инфироди худро ба намоиш гузоштанд. бозӣ дастаҷамъӣ умуман вуҷуд надошт. меҳрубон каримов, манучер сафаров, каримов, қурбонов, манучер сафаров, вале бозингарони Лаос мубориза мебаранд. шурат элмуродов пас ба канори рости майдон, идомаи ҳамлаи бозингарони мо Алиҷони Айнӣ, вале дар роҳи равон Алиҷони Айнӣ аз пой меафтад. як партоби хеле баланд ҷониби дарвоза ва бенатиҷа. вақте дар муқобили Лаос бар ин дастае ки шояд назарногир бошад барои бисёре аз дастаҳои Осиё, мо наметавонем аз рӯи натиҷа пеш гузарем. мо набояд дар мавриди Австралия ҳарф бизанем. Австралия ки воқеан ҳам Лаосро бо ҳисоби калони 7-1 мағлуб кард. дастаи пурқувват. албатта дар футбол ҳар чӣ шуданаш мумкин, вале аз ин бозӣ аз бозии якум бисёр чиз вобастагӣ дорад барои дастаи мо. инҷо партоби дарвозабон ҳоло ба дасти дифоъгар Фахриддин Аҳтамов мерасад. дар лаҳзаҳои бисёр муҳим барои тими мо, дар лаҳзаҳое ки мо бояд бештар ҳамла кунем, ба иштибоҳ роҳ медиҳем. идомаи ҳамлаи дастаи Лаос бисёр вазъияти хафнок. бубинед ҳамаи бозингарони хатти дифои моро як бозингари дастаи Лаос фиреб медиҳад ва имкони зарбазанӣ барои худ пайдо мекунад. вале ба вақти мо зарбаи ӯ хато меравад. ин ҳам бозингари рақами 10 ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад, чони Венпасерц. ҳоло бозингароне ки аз курсии эҳтиётӣ аз дастаи мо ба майдон омаданд чӣ кор мекунанд ҳеҷ маълум нест. на Алиҷони Айнӣ, на Алишер Мирзоев, на Руслан Хайлоев ҳеҷ коре карда наметавонанд. дақиқаи 88 бозӣ. мо агар гӯем ки тими мо аз Лаос заифтар аст, хатои бузург мекунем. аз лиҳози доштани мураббиёни бо таҷрибаам тими мо бартарӣ дорад. бубинед дар ситоди мураббиён ба Мубин Эргашев киҳо кӯмак мекунанд. Юсуф Рабиев дар гузашта яке аз футболбози муваффақи мо, Рустам Хуҷаев ӯ ҳам яке аз футболбози муваффақи мо буд дар гузашта. онҳо ёрдамчии сармураббӣ ҳастанд. барои омода шудан ҳам ман фикр намекунам вақт хеле кам бояд ҷудо шуда бошад. вақт буд барои дастаи олимпии кишвар барои иштирок дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё. бовар кунед агар ин ҳайати тими умеди мо ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё рохат нагиранд, ин бисёр шармандагӣ аст, чунки ин ҳаяте ки мо гуфтем воқеан ҳам умедҳои хеле зиёд аз ин ҳаят доштем, чунки ин ҳаят дорем ҳоло ҳам умеди хеле ҳам зиёд. бисёр таҷрибанок аст, футболбозоне ҳастанд ки ҳатто дар ҷоми ҷаҳон байни бозингарони навдаст иштирок карданд. баъзе онҳо ҳатто ҷоизадор дар ҷоми Осиё мебошанд. Алиҷони Айнӣ, идомаи ҳамлаи футболбозони мо. чаро Руслан Хайлоев сарашро хам мекунад ва наметавонад зарба занад. Сафаров
имконияти навбатӣ дақиқаи 89 1 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мемонад. Ҳамадони Камолов аут. ҳар бозингаре ки дар дастаи мо дар бештар ба хати ҳамла муваззаф аст, онҳо мехоҳанд бештар худро нишон бидиҳанд. пас аз сӯи футболбозони мо ва бозӣ ҳам яъне дастаҷамона камтар ба назар мерасад. хуб, зарбаи кунҷим. партоби хеле баланд дар забони Лаос тӯбро берун кард. зарба аз масофаи дур бенатиҷа. Як партоби дигар ба ҷарима гол ва гол! Ва гол! Дар дақиқаи 90 рақобат ҳоло Содиқҷон Қурбонов дифогари дастаи Олимпии кишвар ҳисобро баробар мекунад. Зуд бояд бозӣ аз сари нав гирифта шавад ва футболбозони мо талош кунанд барои пешсаф шудан дар ин рақобат. натиҷаи мусовиам ман фикр намекунам моро қонеъ кунад. ҳоло фурсат ҳаст барои бозингарони мо. Хайлоев сараввал зарба зад, баъдан Манучер Сафаров капитани даста тӯбро зуд ба ҷаримаго ирсон кард. Инҷо Содиқҷон Қурбонов бо сар тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. ду дифогари мо ҳоло бубине дар ҷаримаго қарор доштанд. ҳам Меҳрубон Каримов ва ҳам Содиқ Қурбонов. ҳисоб 1-1. акнун вақти иловагиро сарфакорона бояд футболбозони мо самаранок истифода бубаранд. аз оне ки мо умед доштем бо ҳисоби калон дар ин бозӣ ғалаба мекунем, ҳоло шояд ба натиҷаи 1-1 ҳам қонеъ шавем, вале фурсат ҳаст барои футболбозони мо ки ба пеш бароянд. зарбаи ҷаримавӣ. тамоми бозингарони мо ҳоло дар ҷаримагоҳи дастаи ҳариф қарор доранд ва бисёр имконияти хуб. ва инҷо дарвозабони дастаи Лаос ду тӯбро гирифт. бояд фишор аз сӯи футболбозони мо бештар карда шавад. ҳамлаи дастаи Лаос. зуд ин ҳамларо бояд бозингарони мо бартараф кунанд. Нурдин Асанов пас ирсол мешавад ба Шуҳрат Элмуродов. сурат лозим аст аз ҷониби Шуҳрат Элмуродов. пас ба канори майдон Рустам Соиров ва қоидаи бозӣ муқобили ӯ вайрон карда мешавад. зуд тӯб бояд ба бозӣ дароварда шавад. вақт ҳаст, ҳоло вақт ҳаст бинандаи азиз. боз як хатои дигар аз сӯи футболбозони Лаос. дақиқаи 93 бозӣ. пас ба канори чапи майдон. идомаи ҳамларо мебинем. Алиҷони Айнӣ аз канори майдон. фурсат барои бозингарони мо. чаро пас нест аз ҷониби Алиҷони Айнӣ. ман намедонам бозингарони мо мехоҳанд то лаҳзаи охирин ҳамаро фиреб бидиҳанд ва баъдан зарба зананд ё гол зананд. партоб лозим аст. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ, вале бозингарони Лаос берун мекунанд тӯбро. Камолов Манучер Сафаров ва инак зарбаи кунҷӣ. дақиқаи 93 бозӣ. ҳоло як бозингари дастаи Лаос аз пой афтидааст ва фикр мекунам ӯ вақтро кашол доданист дар ин лаҳзаҳо. партоб аз канори майдон. Ҳамадони Камолов имконият барои футболбозони мо. Хайлоев зарбаи ӯ ва гол ва гол! Руслан Хайлоев ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Олимпии Тоҷикистон. дақиқаи 94 рақобат ва воқеан ҳам дар як лаҳза, дар 10 дақиқа, дар 5 дақиқа маъзарат, футболбозони мо ба он коре ки мо 90 дақиқа интизор будем даст ёфтанд. Руслан Хайлоев бо зарбаи хеле ҳам хубаш дарвозаи Лаосро рахна кард.
90 دقیقه ما دلتنگ شدیم بیننده عزیز. تمام مخلصانی که این بازی رو از ورزشگاه تماشا کردند از آینه نیلگون واقعا هم دلتنگ شدند در 90 دقیقه که چگونه ما لاوس را شکست داده نمیتوانیم. ولی در نهایت کار همه این ثمر آورد. در دقیقه 90 برابر شد. در دقیقه 94 پیش صف شدیم 2-1. руслан хайлоев муаллифи голи муҳим барои тими олимпии тоҷикистон, футболбозе ки дар мактаби бузурги футболи русия ба воя расидааст, дастпарвари академияи бошгоҳи зенити санкт петербург. ҳоло акнун барои як дақиқаи дигар мо бояд мубориза барем дар майдон. ҳоло фурсат ҳаст барои як ҳамлаи дигар. шурат элмуродов, бартобиу, рустам соиров. имконият ҳаст барои бозингарони мо. алиҷони айним ҳаракати ӯ барои нигоҳ доштани туп ва туп аз майдон берун нашудааст. ҳоло довар ишора мекунад ки бозӣ идома дорад. на, инҷо довари канор ба довари марказ кӯмак кард. 5 дақиқа илова кардаи довар ба поён расид. акнун имконият барои мо бояд вақтро кашол бидем дар ҳамин гуна лаҳзаҳо. садои иштаки доварро интизор ҳастем бинандаи азиз. дақиқаи 96 рақобат аст. хеле хуб ҳамлаи ҳариф баргардонда шуд. мубин эргашев ҳам ман фикр мекунам дар ин лаҳзаҳо бо як азобу машаққат бо пол истод. зеро барои мураббиён бисёр дардовар аст агар дастаи бозӣ бад нишон бидиҳад аз ҳариф хафо монад, ҳатто лаос бар ин дастаҳо. ва ҳаминтар бинандаи азиз вақт ба анҷом мерасад. тими олимпии кишвар дар рӯзи 9 сентябр таҷлили истиқлолияти кишвари азизамон ғалабаи мушкилу муҳимро барои ҳаводорони футболи кишвар ҳадя мекунад. танҳо дар 4 дақиқаи охири рақобат футболбозони кишвар тавонистанд чунин як рӯзи хубу хотирмонро дар арафаи таҷлили истиқлолияти кишвар барои мо ва шумо ҳадя кунанд. воқеан ҳам албатта шояд ин кам бошад. ба дарвозаи лаос мо мехостем 3-4 туби дигар футболбозони мо ворид кунанд, вале ба ин ҳам қаноат карда мешавад. ҳисоби 2-1 ки 3 имтиёзи муҳимро барои дастаи мо таъмин менамояд. акнун 12 сентябрро интизор мешавем. бозӣ бо австралия ки воқеан ҳам финал аст барои мо, бозии бисёр ҳам муҳим ба футболбозони тоҷикбарор мехоҳем ва бовар дорем ки он камбудиҳое ки имрӯз буд дар давоми 2-3 рӯз мураббиён сари он кор мекунанд ва албатта онро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳанд ва мушкилиҳоро бартараф менамояд. biz акнун ба гулчини беҳтарин лаҳзаҳо дар бозии имрӯза таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна фурсатҳо буд. сараввал ба он лаҳзаҳое ки дар оғози қисми аввали рақобат аз ҷониби бозингарони мо иттифоқ афтод. фурсатҳо хеле зиёд буданд. ҳам рустам соиров, ҳам шаҳром самиев имкониятҳои хуб доштанд. бубинед ба як фурсате ки соиров имконият овард барои шаҳром самиев, вале шаҳром самиев ин фурсатро хуб истифода бурда натавонист. баъдан лаҳзаҳои дигар ҳам буданд. аз ҷумла партобе ки аз ҷониби фатҳулло олимзода ирсол шуд ҷониби дарвоза, вале баландтар аз он берун гардид. умуман дар қисми аввал бозии футболбозони мо чандон хуб набуд. маҳорати инфиродӣ бештар аз сӯи футболбозони мо эҳсос гардид. мушкили асосӣ ҳам ҳамин буд. ва як маротиба рустам соиров зарба зад бо сар ки ту ба тили дарвоза расид. яъне имконияти кушодани ҳисоб дар қисми аввал вуҷуд дошт. 2-3 маротиба агар бозингарони мо ҳисобро дар қисми аввали бозӣ мекушоданду пешсаф мешуданд бо 2 ё 3 туп, он гоҳ дар қисми дуюм барои бо ҳисоби калон ғалаба кардан фурсати хеле хуб ба миён меомад. аммо мутаассифона дар қисми аввал бозингарони мо муваффақ нашуданд барои кушодани ҳисоби бозӣ ва баъдан бо ҳамин натиҷа онҳо ба танаффус рафтанд. дар қисми дуюм албатта яке аз хатогии калони мо он буд ки меҳрубон каримов барои пас додан иштибоҳ кард. футболбозони дастаи лаос ба аксулҳамла рафтанд ва ҳамин тавр ҳисобро боз карданд. ин ҳам дар оғози қисми дуюми рақобат буд. надиф огарон намуҳурдин ҳасанов ба бозингари рақами 15 дастаи лаос монеа пеш оварда натавонист. ва
бо ҳамин ҳисоби 1-0 то дақиқаи 92 рақобат бозӣ идома кард. Лаос пешсаф буд, онҳо наздик буданд барои ҳангома нишон доданд дар бозии интихоби ҷоми Осиё, вале ҳамаи мо бозигарони мо куллан тағйир доданд. То он ки футболбозони мо ба задни гол даст ебанд, чанд лаҳзаи дигар вуҷуд дошт. Аз ҷумла Рустам Соиров яке аз он имкониятҳоро ба миён овард, аммо дарвозабони дастаи Лаос онро барталаф кард ва баъдан ана ҳамин ҳолат боис шуд ки мо ҳисобро баробар кунем. Зарбаи Рустам Хайлоев, баъдан туп баргашт ва партоби Манучер Сафаров, Содиқҷон Қурбонов тӯбро ба домини дарвоза равон кард ва ҳисобро 1-1 намуд. Ва албатта партоби головари капитани дастаро метавонем хуб дар алоҳидагӣ ишора кунем ки бисёр олӣ буд. Ва Содиқ Қурбонов, дифогари дастаи олимпии кишвар ва ҳамчунин бошгоҳи Истиқлол ҳисобро баробар кард. Ин дар дақиқаи 92 рақобат буд, бинандаи азиз. Ва баъдан дар дақиқаи 94 рақобат баъд аз як фишороварӣ ва ҳамлаҳои пай ҳам иҷро кардани зарбаи кунҷӣ аз канори рости майдон Руслан Хайлоев муваффақ шуд. Бубинед, партоби Амадони Камолов дарвозабон ин лаҳзаро бартараф кард. Баъдан Хайлоев зарба зад шад таваккалкорона ва ин муҳим нест. Муҳим аст ки зарбаро иҷро кард ва муаллифи гол шуд Руслан Хайлоев. Ва ҳамин тавр мо ба пеш баромадем бо ҳисоби 2-1 ва ғалабаи муҳимро дар гурӯҳи А дар бозии интихобӣ ба даст овардем. Акнун ҳамроҳ бо Австралия бо 3 имтиёзӣ мо дар зинаи дуюмӣ қарор дорем ва дар сурати пирӯзӣ муқобили Австралия тими мо роҳи худро ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ҳамвор хоҳад кард. Бозӣ рӯзи 12 сентябр дар ҳамин майдон баргузор мешавад. Аз ҳамаи шумо даъват мекунем ки ба варзишгоҳ оед ва дастаи моро дастгирӣ кунед. Ва ба тамоми ҳаводорони футболи кишвар ин ғалабаи муҳимро дар бозии интихобӣ муборакбод мегӯем.